салом, як хабар. Иди ғалаба дар Тоҷикистон рӯзҳои 8 ва 9 май таҷлил карда мешавад. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, рӯзи 8 май дар боғи Ғалаба ба хотири 80-солагии ғалаба бар фашизм гулчанбар мегузорад, зеро ба эҳтимоли зиёд рӯзи 9 май ба Москва меравад. ӯ барои иштирок дар гузашти ҳарбӣ ҷашнӣ даъват гардидааст. 9 май бошад, дар душанбе ҳанги ҷовидонӣ дойр мегардад. иштирокдорони он аз назди театри давлатии академии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ то боғи Ғалаба қадам мезананд. аз шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати ҷумҳурӣ хабар доданд, ки таҷлил намудани рӯзи Ғалаба дар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ ба назар гирифта шудааст. басаҳои алоқаи солона аз Зедмобайл дастрас, муфид ва қулай. ба яке аз чорбаста аз Зедмобайл Mini, Max Pro ва Ultra пайваст шав ва дар давоми сол аз алоқаи баландсифат ҳаловат бард. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.